Практика омадагӣ бача кори саҳозичиния ин аст. 4 моҳ меша кормон, фақат инам яе. Бояд донишгоҳа даже надидем, шаҳри Чилябинск мисля даже надидем. Ягон ҷора дидагӣ нестем. 4 моҳ фақат ҳам байни як ҷангал дар береговой мегӯянд ки аз Чилябинск 170 километр дурем. Дар байни як ҷангале нақ қишлоқ ҳайда инҷа фақат ҳамон полни замин картуз човуқ мекардем. 11 соат бо ина дига саҳозӣ чиндестем, качишка мечиндем. Фақат кор ягон ҷо дарс рафтагӣ нестем. 27 кас будем, 9 кас мо рафтак. 4 таш вақт 3 моҳа омада будан ваёш рафтан. Ва ҳаме дига ки бо 4 каси дигамон касал шид рӯи кардам. 4 каси дигамон касал шид, як тай дигаш маълим буд рафтак. 9 кас рафтан. Автобус қатӣ рафтан. Пули билета бояд медодак, надодак. Рафт омада тарафи даъваткунанда буд, надодак пуломона. Баъзе бачаҳомон қарз карда омадагиянд инҷа кор кардистиянд. Дарс нестам, қа мегем дарс баранд мона пулои билет мона бутан наметан, фребмон кардагиянд. Ай донишгоҳ ҳам ягон дастгирӣ нестаем ода. Дар як рӯз бояд 8 соат мо кор кунем. Дар як ҳафта шанбе бозор одиқ боша, бо дар як ҳафта бояд 2 рӯзи дига дарс боша. Некем нестаем хе. Як ҳафта пурра 11 соат кор мекунем. бо бачаҳое ки дар фермаянд, дар ферма фақат коршон говҷӯшия, ягон чизи дига нестай. Фақат гов меҷӯшанд. Лиҷа ками бачаҳоянд, 9 каси дигамон дар ферма говҷӯшида, баъд дига бо дига замино бурдагиянд кор мефармуданд. Даже рӯзоиши то қавлканишона мора бурданам ё.